салом бародарони азиз, имрӯз мо қатъи рамазон шарт кардем ки 24 соат чӣ гапе бугум рамазон отказ намекунад. Як рӯзаи як рӯзаи. Согласен? Точно? Точно. Бачо, ина да гапш беста. Ҳоз ма ҳаминҷа сари рамазона кал мекунам. Так что бародаро видеои нав ба нава интизор шавед. Мардак бояд алавзаш беста. Айҷа биё. Айҷа биё. Бародарони азиз. Аввал то оҳиста мегуфти иҷа биё ба аввал ма. Бародарони азиз, ҳамате. Ма инро реклама кардани будам. Барои ҳам шуморо гуфтани будам. Бародаро мошинкаи барои сарпаскунӣ пешниҳоди шумо дорем. Талхаи кафи. Ана ба нархи арзон. Бародаро барои подписчикои канали Самбой ТВ ки тенибур 999 рубл. А такта 1200 сомон. Касе подписаться кардаги марҳамат ба магазини Самбой биёя. 999 рубл барои шумо. Бародаро комплект шуда дута батарей дора. Зарядчак дора. Шотка барои вақте ки шумо кор кунед баъди кор баъд бояд тоза кунед. Кайбу баъди кор каги медонем баъд масъала дора. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯза. Ту кадир рамазон? Ичи талхам кафи. Чӣ ба? Охи ҳар дафъа баҳор мешава, мӯйман хоқ мешава. Як касе мегира ё ки як кас остак мега ки биё ҷа пасш кунам мегира чумчиқа мекунам. Тарсиди ё? Дилам қариб бумрам, пӯш даҳад дилам. Чӯ кадир рамазон? Ичи талхам кафи. Чӣ ба? Охи ҳар дафъа баҳор мешава, мӯйман хоқ мешава. Як касе мегира ё ки як кас остак мега ки биё ҷа пасш кунам мегира чумчиқа мекунам. Тарсиди ё? Дилам қариб бумрам, пӯш даҳад дилам. Ёшиди? Пӯшка, сабта хам кам? Ина оста будда ки мекана оста. Гирифтем? Ёшиди? Пӯшка, сабта хам кам? Ина оста будда ки мекана оста. Гирифтем?